Ҳамин мақолаи тоҷикӣ мара, ки ман мегӯм, ки чӣ хеле мефаҳмад, дар комментария бинависа. Мега, ки худат хӯрдӣ, саг хӯрд, меҳмон хӯрд, худат хӯрдӣ. Бовар кунед, ин гапа худраҳматӣ момаам фаҳмидагӣ будам, ина гуфтам. Ки чӣ мефаҳмад? Меҳмон хӯрд, худат хӯрдӣ, худат хӯрдӣ, саг хӯрд. Ана ина пирожки мегам, бачаҳо, ина пирожки инҷа меян. Ин дег алон гӯшидаи дегдон, инҷа нон мепазӣ. Аниша гӯшбирон меган. Ана ин тарафа манкаю манкара би, бача, ҳама чӣ қонуну қоидааш қит. Хоб, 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 хоб. Ана, бародаро, анаки ҷиано, ҳама аҳл авлод ҳаминҷа сарҷама, ҷиано, ану наверо, ану ҳама ҳаминҷа сарҷам ина. Ана. Нафароне, ки дар давлати урус ҳастанд, дар Москва, яъне ширкати Муҳиддин барои гузаштани граница, марҳамат, ина рақамошон. Офисшон метро Водный стадион дай. Марҳамат, ё офисшон меоед, ё рақамошонро занг мезанед. Барои пешрафти кори шумо ширкати Муҳиддин дар хизмати шумоай. Мақсад, бирен, граница бигзарем, биёен, кору ва фаъолият кунед. Мо дуогӯем, ки Худованди бузург кор ва фаъолият кунену ҷебакотон пури пул шавад, баргашта ба пеши падару модар, ба пеши зану фарзандотон биёед. Худо нигаҳбони ҳама ғарибон. Худо нигаҳбон.